салом дӯстон, баъди 2 моҳи танаффус бузургтарин мусобиқаи футболи бошгоҳӣ дар ҷаҳон рӯи экранҳои мову шумо баргашт. Ин ҳам Лигаи Чемпионҳои УЕФА мебошад, ки шаби гузашта бо баргузории аввалин рақобатҳои даври 8-ягниҳоӣ оғоз гардид. Аввал қаҳрамонони феълии ин мусобиқа аз Англия, шогирдони Пеп Гвардиола, ба майдон омада ғалабаи муҳим ба даст оварданд. Даъвогари дигар ба ҷоми гӯшдароз Реал Мадрид аст, ки дар сафар бо ҳисоби хурд ҳам бошад ғолиб омад. Шаҳри ҳамин бозиҳо дар видеои имрӯзаи мо дигар хабарҳои муҳимам ҳаст, ки бо як лайк мондан метавонед тамошо кунед. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо баргашт ва моро бозиҳои топ дастаҳои Аврупо интизор мебошанд. Бавария баъди мағлубияти шармандавор аз Байер ба меҳмони Латсио меравад. ПСЖ дар Париж интизори Реал Сосидад аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастаҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ман Ситиро дар сафар дастаи Копенгагени Даниявӣ интизор буд. Вобаста ба натиҷа, агар гирем барои Пеп натиҷаи хуб ҳам таъмин шуд ва ҳам дар рафти бозӣ шаҳриён андак ба мушкилӣ ҳам рӯбарӯ шуданд. Мушкилии кор дар варзишгоҳи Паркен он буд, ки ҳарчанд зарбаи рост мезаданд, вале он дохили дарвоза намешуд. Аз 13 зарбаи рост танҳо 3 гол шуд ва голи сеюм ҳам дар дақиқаи дуюмӣ илова шуда. Ҳарчанд ки шогирдони Пеп гол зиёд назада бошанд, пирӯзӣ бо ҳисоби 3-1 ягон бадие надорад. Бо аст ки Пеп дар Лигаи Чемпионҳо сайри сабуки сафарие дошт. Акнун то бозии ҷавобӣ дар варзишгоҳи Иттиҳод метавонанд фақат дар фикри бозиҳои дохилӣ бошанд. Сити гарчанде дар сафар сайри сабук дошт ва дар тӯбдорӣ ҳам чун ҳарвақта шоҳи ҷангал буд, вале иштирокчии нимфинали порсолаи худ тими шаҳона инавба сахт азоб кашид. Реал Мадрид бозии якумро дар сафар муқобили РБ Лейпциг гузаронид ва аллакай дар дақиқаи сеюм гол хӯрд. Вале чӣ тавре шоҳидем, довари асосии Ирфон Пелто голро ҳисоб накард. Мумкин барои офсайд ё мумкин барои тела шудани Хенрикс аз ҷониби дарвозабон. Инҷо аслан ягон аломати офсайдам ба гирифта нашуд, зеро нафари голзан аз паси дифогари Реал ва ҳатто дарвозабон Лунин қарор дошта буд. Довари асосӣ ба самти экрани вар ҳам нашитофт ва ҳамин хел ба қарори баровардаи ҳамкасбон бовар кард. Агар аз адолат гап занем, худи собиқ довари испанӣ Матео Лаос ҳам бе ягон ҳамшаҳригарӣ гуфт, ки инҷо воқеан ҳам ҳолати офсайд набуд. Собиқ довари Ла Лига дар эфири Movistar низ ба будани вар ишора гуфт ва қайд кард, ки дар ин ҳолатҳо бояд ки аз наворҳои такрорӣ истифода кунанд. Олмониҳо дар идомаи кор ҳам рӯафтода нашуда баръакс ҳуҷумҳоро бештар мекарданд. Ба фоидаи Реал он буд, ки украиниҳо дар дифоъкунӣ хубанд ва дарвозабон Лунин ҳам тез-тез аз будани худ дарак медод. Дар нимаи аввали бозӣ соҳибони майдон воқеан ҳам дар ҳуҷум хеле фаъол буданд. Дар нимаи дуюм, агар голи Реалро нагӯем, барзаговон зури бад бозӣ мекарданд, вале афсӯс, ки ту ба дарвозаи Реал ҷар шуда намехост. Чӣ тавре мегӯянд, сатҳи тимҳои ба мисоли Реал дигар аст ва баъди омадан аз танаффус ба майдон онҳо ки будани худро нишон доданд. Броҳим Диас бо гузашти олӣ аз девори дифоӣ бо истифода аз зарбаи тобнок ҳисобро дар дақиқаи 48 кушод. Чӣ тавре баъдан диде новобаста аз ҷонканиҳои ҳардуи тарафҳо ин гол ҳам ягона ва пирӯзиовар шуд. Баъди ин Олмо бо Шешкову Симикан ҳарчанд ки талошаи зиёди голзанӣ карданд, ҳеҷ муваффақ нашуданд. Хулоса, Лейпциг аз рӯи фаъолӣ дар майдон ҳарчанд ки дастаи Дон Карлоро хӯрда партофт, вале як голи Броҳим Диас даҳони ҳамагиро дар Олмон баст. Дар Олмон агар Реал Мадрид ғалабаи пуразоб зери даст овард, дар Клуб Равшан 3 бозингари топ аз чемпионатҳои Аврупо меёрад. Ба гуфти пояи барқарори хабарии ин тим Саиф Достиев ё худ Саифи Мизроб 3 бозингари сатҳи Лигаи Чемпионҳо дар Равшан аз Порто, Удинезе ва Шахтёр ба Равшан меоянд. Ростӣ бозингар пештар дар ин дастаҳо буданд. Гап сари Матео Силва, Алхасан Масаудӣ ва Дмитрий Павлиш меравад. Дар бораи Силваи Бразилия агар як бор даҳан кушаем, ин нафар дар тими ҷавонони Порто бозӣ кардааст. Мавсими 2018-19 бошад, ӯ ғолиби Лигаи Чемпионҳои УЕФА миёни ҷавонон шудааст. То омадан ба Равшан, ҳамовари 26-солаи бразилӣ дар Нусантара Юнайтеди Индонезия бозӣ кард ва 10 гол дар 12 бозӣ дорад. Пеш аз ин бошад, Равшан аллакай бозингарони маҳаллӣ Бахтиёр Зарипов, Нозим Бобоҷонов, Хуршед Абдуллаев, Азизбек Султонов ба Клуб Арена бурд. ҳифз кардани Масрур Қиёмиддинов ва Евгений Грисенкои украиниям албатта ки ба фоидаи кор аст. Ба Равшан собиқ бозингари Удинезе, Ҷеноа, Ал-Айн ва мунтахаби Гана Алхасан Масахуду бояд бигзаранд.
дар просмотр яъне баррасии равшан ҳамчунин Лауру Читану Молдова, Евгений Оанча Молдова, Дмитрий Павлиш Украина, Андрей Маркович Украина мебошанд. хулоса ки бо овардани ин қадар хориҷиёни зиёд равшани клуб мумкин фикри чемпиониро мекарда бошад ё ин қадар даводав ҳамаш барои ҷои дуюму сеюм аст. Набояд аз хотир баровард ки равшан ҳамчунин дар чемпионатҳои КФО бозӣ мекунад, вале мумкин бо Истиқлол як гапзанон карда бошанду хапудам чемпиониро ба 1 сол бигиранд. гапу кор атрофи трансферҳои хориж фақат пурқуатшавии Интер ҳасту халос. баъди он ки аз омадани Маҳди Тореми ба Милан ҳама фаҳмид, Пётр Зеленский ҳам ба Интер меравад. шартномаи бозингари поршагӣ ва дастаи милани рӯзҳои наздик навишта мешавад. худи бозингар ба тими наваш моҳи июл ҳамроҳ мешавад. ин бозингар карьераи асосии худро аз тими ҷавонони Удинезе сар кард. ин маънои онро дорад ки бо футболи Италия аз наздик шинос аст. бо Наполи аз тобистони соли 2016 то ҳол ҳамкорӣ дошт ва соли гузашта чемпиони Италия шуда буд. имсол дар Наполи дид ки барои ҷоизагирӣ дигар касе фикр намекунад. гузариш ба Интерро қобили қабул донист. Жозе Маурино бошад баъди ҷавоб шудан аз Рома акнун ба омӯхтани забони олмонӣ сар кардааст. мураббии португалӣ ки одами хос аст дар ҳоли ба забономӯзӣ сар кард ки вазъияти Бавария он қадар хуб нест. бисёриҳо мегӯянд ки ӯ сармураббии Бавария мешавад. як тоифаи дигар бошад шӯхӣ мекунанд ки ӯ баъди ёд гирифтани забони олмонӣ бо забони аслии мюнхениҳо ҷавоби рад мешунаванд. собиқ мураббии Интер ва Реал Жозе Маурино ки 61 сола аст худ мехоҳад Баварияро тамрин диҳад. Бавария ҳам ки аз конкуренти асосӣ 3 голи беҷавоб хӯрд ва акнун аз Байер 5 гол камтар дорад, дар фикри кардани вазъият аст. агар кор ҷазир шудан гирад, аҷаб не ки ба Маурино як дастаи топи дигарро бовар кунанд. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.